аввало ассалому алайкум тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии муҳоҷирон, мухолифон, муборизон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. имрӯза мавзӯи рӯзи байналмилалии бидуни хушунат аст. No violence меган, бидуни хушунат, бидуни зӯроварӣ. барои мо як мавзӯъ кардем ки ҳамун шахсое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзноманигоро, блогеро, муҳоҷирое ки аз Бадахшон будан бурдан зиндонӣ кардан, ҳама дига ҳамара фикраш дига тараф дабанд, дига чизо дабанд, уҷода мардум азоб кашида истай, ҳамин аз хотир барои набаромадан. барои ҳамин рӯз ҳамин мавзӯъро мо пешкаш мекунем. таксист Пир Муҳаммадзода, журналист Далери Эмомалӣ, дига тамоми инсоное ки аз хотири аксар Иззат Амон, аз хотири аксар Вазирбекову, Амриддин Чоршанбе, модари Абдураҳмон, бисёр одамое ки аз хотири ҳама баромадааст, аз хотири ҳама фаромӯш шудааст. аз хотири мо ягон вақт фаромӯш намешавад. партизано мо шабрӯз кор мекунем. дар дохилам одамое дорем ки аз ҳамонҳо маълумот метаҳанд. орам интизори мардум аст ки кай мардум онҳоро озод мекунанд. онҳо барои шумо рафта дар ҳамон ҷо дар зиндонанд. бояд ина дарк кунад ҳар як кас. бояд аналитически баҳои ҳуқуқ дода. барои ҳамин 3-4 забон катимам кардам барнома ки барои ҳамон одамое ки зиёда аз 1000 зиёд нафар одаморо бурда дастгир кардагиянд, маҳкам кардагиянд, ҳабс кардагиянд. оное ки буданд журналисто, мухолифо буд, оппозитсионеро, радавои оппозитсионеро буд ки радавои оппозитсионер ки ба тариқи депортатсия шуданд, ба тариқи насилна. ҳамун имрӯза мавзӯъ ҳамун чида хушунат қатӣ ба тариқи зӯрӣ, бо истифодаи зӯрӣ ва ҳиллаҳо ки депортатсия шуда дар зиндонанд ва онҳо дар фикри озодианд. зеро онҳо ягон гуноҳе накарданд. онҳо танҳо аз пушти мардум гап заданд, аз пушти ҳар як тоҷик гап заданд. чи Иззат Амон, чи Далери Эмомалӣ, чи Пир Муҳаммадзода, чи Абдулло Ғурбачӣ, чи дига журналистое ки ҳаст, чи модари бачак Абдураҳмон, намедонам худаш куҷода гап намезанад, чи дига зиндониҳое ки сиёсӣ ҳастанд дар дохил, ин бачаҳои Помир Амриддин Аловатшоев, Вазирбеков, Иззат Амон, ҳамаи инҳо ҳамин ба тариқи хушунат ва зӯроварӣ, ҳамин хушунати зӯроварӣ ҳамин депорт шуданда. ай давлатҳое ки қарор доштанд аз ҳудуди Россия депорт шуданд. бинобар ҳамин сабаб мо ҳамин рӯз аз фикри ҳама баромада бошадам ҳамин масъала ва касе ин масъаларо вабше пайгирӣ намекунад ки чӣ гап ҳаст. шояд ҳамун журналистое ки ҳастанд радио озодӣ пайгирӣ мекунад, менависад. дига мухолифо вабше гап намезанад, мубориз вабше гап намезанад оиди ин нафарон. барои чӣ? барои он ки ӯҳо аз клан нестанд. барои он ки ӯҳо гапи ҳизбу ҳаракатҳо лидерҳо ба гӯш намекаранд. барои он ки онҳо аз қишри оддии мардум баромада буданд. барои анамиқа ҳама вақт таҳти фишор аст. ҳамин масъалаҳоя навистагӣ ман сараввал пеш аз ҳама ки барномае сар кунем, бояд мардум, ҳама кас бояд донад ки номи каналам карочи Озоди ТВ кардем. барои он ки мо партизан ҳама чӣ мекунем. форат Эмомалӣ Раҳмон ТВ мекунем, намедонам, мегирем ҳизби халқи демократӣ ТВ мекунем. барои он ки тарафдор бисёр дорем. бисёр аксарият мардуми тарафдорои мо дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд ва ин канал ягон вақт экстремистӣ, террористӣ ҳам набуд ва намешавадам. барои он ки успеҳ намекунад. мо любое время номша дига мекунем.
любой ҳолатда дига мекунем. Бинобар ҳамин сабаб касе ки ҳаст барои зинда монданат обуна шав лайк тамони хамон намони таваккалат аз виҷдони ту ҳавола аст. мо танҳо озодӣ мехоҳем, аз мардум баромадаем, мехоҳем ки ҳукумат мардумӣ бошад. мо дига чизе намехоҳем, ҳукумат мардумӣ бошад, ҳамаи мардум тамоми қишри ҷомеа аъзои ҳукумат бошанд ва тамоми манотиқ ва минтақаҳое ки аст 55 шаҳру ноҳияҳай официально ҷамоату шаҳрако ки 68 аст, дар ҳамин 68 шаҳраку ҷамоату шаҳру вилоятҳо ё ҳамун чиҳо ки ҳаст асосан 55 бояд аз ҳамон минтақа роҳбар бошад. аз ҳамон минтақа роҳбар, ҳамон касоне ки дар дохил кор мекунанд, фаъолият мекунанд, касоне ки дар дохил кор мекунанд, чи дар мақомоти қудратӣ кор мекунанд, чи дар намедонам депутат ҳастанд, чи намедонам духтар ҳастанд, касе бошанд набошанд, бояд аз ҳамон минтақа раиси налогаш амунҷа шавад, раиси судаш амунҷа шавад, раиси намедонам ҳукуматаш амунҷа шавад, раиси милисияш амунҷа шавад, раиси амнияташ амун минтақа шавад, зеро ки ӯ хубтар медонад. ба тариқи омӯхтани дигар давлатҳои пешрафта, шахсан ман бисёр давлатҳои аврупо гаштам тичери 4-5 сол, дар ягон манотиқ, дар ягон давлати пешрафтаи аврупо, дар ягон ҷош аз як манотиқ рафта ҳама ҷора дар роҳбар нест. давлатҳои пешрафта багирем, агар ҳатто амрико, ҳатто намедонам британия, касе ки дар ҳамин давлатҳо қарор дорӣ, бира бин, агар ҳатто студент бошӣ, намедонам ҳатто консул бошӣ, намедонам бира ябор бин, амега сиёмка кун, роиш кун, мардум да нишон де, просто нишон наметаҳем, шумо метарсем. ман мефаҳмам ки заложник судбием, но мо заложник судбӣ нестем. барои ҳамин ҳукумат бояд мардумӣ бошад, аз тамоми манотиқ ҳама роҳбар бошад. имрӯза мавзӯи мо ҳамин ки дар байни чи ҳукумат, чи дар байни оппозитсион режими диктатура аз байн равад. бояд одамое ки роҳбар ҳастанд, бояд онҳо ҳатто калонсоланд, баъзеш аз мо калонанд, таҷриба доранд, фаҳмиш доранд, бас аст анакун бо ин тарзе ки диктатура идора намудани чи ҳукумат, мардум, чи оппозитсион. ин як намедонам асри яки пеш аз милод намерем мо боз обратна. зачем ин коро дуруст нест? шояд шумо хубтар мефаҳмед. шумо фикр мекунед ки шояд мардум аз контрол мебурояд. Не, мардум аз контрол намебурояд. мардум ба савод шудааст, мардум ба ақл шудааст, мардум медонад дар кадом самт раҳ рафтанаша, дар кадом самт по гузоштанаша, чӣ гуна фикр карданаша, чӣ гуна ақидаша бароварданаша. лекин он идеологие ки қавму қабилаву намедонам роҳбари қавму намедонам роҳбари инамин минтақаву чимчиами асри яки пеш аз милод буд, 1-2 милодӣ да мерем, ами асрои 8-9-5 да мерем ки милодӣ ки қабила роҳбар дошт, ҳамин чиз бояд хотима гузошта шавад. бояд тоҷик асри нав да гузарад, бояд тоҷик прижок кунад, бояд тоҷик гузарад анамо асра. чи коргари ҳукумат бошӣ, чи касе набошӣ, фарқ надорад. мо ошкор гап мезанем ки бояд гузарӣ, ту намегзарӣ, ай ҷамъи ҷомеаи ҷаҳонӣ оқиб мемонӣ. тура чӣ кор мекунанд? мехӯранд гурго. ки мехӯрад? ҳамун гургое ки намехоҳанд дига мумкин нест ин тавр қабила, роҳбари қабила, клан, намедонам ин чизо бояд асли кӯҳнада бояд монад. барои ҳамин аксар имрӯза мавзӯъ ки гуфтем ҳушунатай дунё имрӯз рӯзи байналмилалии бидуни ҳушунат аст. бидуни ҳушунат махатма ганда асосгузори ҳамин рӯз аст. махатма ганда бисёр азоборо кашида буду, ҳушунат намебурд. дар индия барои революсия асос аз ҳамон махатма ганди сар мекунем. асоси ҳамин рӯзро ташкил карданам ва дар дунё эълон карданам асосгузораш махатма ганди аст. махатма ганди худ революсионер буд. махатма ганди мубориз буд. махатма ганди бар зидди британсо ки ҳиндустона чӣ карда буданд, дар калонияи худ қарор гирифта буданд, мубориза мебурд. бинобар ҳамин имрӯз мо
ана ҳамин темая чотка суҳбат мекунем ки барои чӣ тоҷик танҳо ба воситаи нами ҳушунату дигар рафторое ки мекунад бар зидди миллати худ мекунад, ҳатто бар зидди бегона не, барои миллати худ мекунад. ӯ махатма гам дида даврашда британзо ода мекаранд, ҳозир тоҷик да мекунад. Барои чӣ? Сабаб чист? Барои чӣ дар зиндон лидерои клан дар зиндон нест? Савол. барои чӣ авлодои лидери клан, роҳбарои лидери клан дар зиндон нест? Фақат мардуме ки қишри анамун оппозитсионда буд, муовин буд, касе буд, ҳама дар зиндон аст. барои чӣ? барои чӣ? Фарзандони онҳо дар Аврупо ҳастанд. барои чӣ ҳамин темаҳоро объективна намесанҷем? шумо шояд бисёр чия медонед, но гаданда метарсен. бояд тарса аз ботин дур кард. вақти он расидааст, дина ман гуфтум, вақти он расидааст ки мардум бояд бедор шуд, мардум бояд аз хоб хест, мардум бояд мубориза бар, партизан шав, ба тариқи пинҳонӣ кун. вақтиам салом кун, хуҷаино хати ҳо бугу кори хита бикун. чизе ҳаст, мо аноним ниста ҳама вақт нигоҳ медорем. аноним нест, барои партизан дар мадди аввал меистад. аноним нест. мо ҳама коромо аноним нест. ин ҳамин каналам номша бинем, дига чӣ мемонем? любой чӣ мемонем? любой хе атрибутомоям алиш мекунем, дар кор шавад. любой хе алиш мекунем, чтобы дунё пеш рафтост. эволюсияи технология аст. зачем оставаться на том месте, где останется все? ҳама вақт навоварӣ овардан дар кор, на балки системаи оппозитсиони пешинае ки буд даври асри 19 ҳамун қадри давлата пеш бурдан. Не, бояд мардум бояд пешравӣ шидестай. ҳамин намедонам айфон 10 буд, 12 буд, 11 буд, 12 шуд, 13, 14 буромадестай. барои чӣ? 365 рӯз, як рӯзда 1,5 миллиони ҳар рӯз теш. ӯ давлат чӣ хеле мешавад? представит кардесен шумо? анакун бестен ки як солда 365 миллион, агар 1 миллиони ба ҳисоб кунед, қариб намедонам 400 миллион. як солда 400 миллион пули шумо хуҷаино шумода додани ҳаст ҳамон пула? савол шумода. ин меҷа 277 нафар тамошо дори авангард неҷада навистести. шумо да ҳаққи ҳамуна додан анамун хуҷаино дорад. во задестан, во любойчи одамои худшоно сохтагиан, 20 солаҳо кадрошоно сохтагиан ки мемонанд, таъин мекунанд ки боғуломеши бомедизан тилотон боғуломеши. шумо модди 13 шаб фикр кун, рӯз фикр кун, ҳама вақт фикр кун ресурса. ҳама вақт партизан хокатаги ресурс биёд қалада. янгай мебини гӯшта инам тило дорад ку ресурс қалада биёяд. намедонам любой чӣ ресурс да худ биёяд. дарахта мебини, инами табиат офаридаст дар ресурса. табиат дори, ватан дори ки тило дор. анамон тило қалада биёяд. любой время тило омад, партизан, тило партизан, тило партизан, тило партизан. всё ту меши. анами фикра барои дур кардан мағзи сари шумо, анами ресурса асосан дур кардан, калими ресурсу партизана дур кардан, границаи ҷанг мекунанд, мурд мебуроранд, тӯй мекунанд, намедонам хеле мекунанд, пага мебурояд, туш голи рақс мекунанд, намедонам ҳама каналошонда, намедонам деҳқонош мебурояд, иҷода ай осмон ситора афтидааст меган. любой чӣ меган ки фикри шуморо сиветон метан дар кор шавад. сиветон метан ки шумо тамом партизану тилоро фикр накунед. бовар кунед. любой читон метан. барои он ки он миллионай. мефаҳмед? шумо медонед бояд чӣ зиндагӣ кунед. одами мефаҳмидагӣ мефаҳмад. одами экономистки ҳамин як ҷами як дуя мефаҳмидагӣ, одам уҷа мефаҳмад ин чиза. як рӯзда 25 кило 20 кило тило бугӯ чанд сум мешавад? гуглда будуро ҳисоб кун. нархи 1 кило тилот 1000 грамм. 1 грамм тилот 54-55 доллар.
намедонам ман имрӯз дидагӣ нестам олӣ ҳама хел ҳаст 50 болоа акн 1 килограммат 1000 грамм 54 55 ҳисоб кун намедонам 60 боша 60 ҳисоб кун 15 кило 15000 грамм 20 кило 20000 грамм 20000 граммат $60 ҳисоб кун чанд пул мешавад миллион простая арифметика анамина ту фикр накунӣ ресурса фикр накунӣ ту шабу рӯз ресурса фикр накунӣ инамин мекунанд барои ҳайку инамин намедонам любой кор мекунанд пока вақт ҳаст инамина тақсим кун дигарро тамошо кунанд бедор шав фаҳм ҳама ҷода ман гуфтагиам чӣ хел сохта шудагӣ ҳамин записи инамин канал шумонда инструксия намедонам усто бошӣ китобча мешавад туда китоб мешавад китоби инструксияе ки мақсадда мерасӣ тамом гир гӯш кун наушники гӯш кун мара тамошо накун афти мара набин наушники тамошо кун тамом барои инами мағзу сару пайвандда бидирояд ту доне ки давлати ту чӣ дорад ресурс дорад ҳамаи сохтагии чизошон барои чӣ ресурс любой чизе месозан ку инамин туя сохтан ку намедонам ҳамин чизе сохтан ку ту фаҳм ки ресурса сохтан фикри туя банд кунанд ту партизане фикр накунӣ ресурса фикр накунӣ партизане фикр накунӣ ресурса фикр накунӣ партизане фикр накунӣ ресурса фикр накунӣ метод ҳама хел бизнес чӣ хел ина савдогар чӣ хел фикрата як тараф мекунад борша мегзаронад таъриф мекунад любой хитоб метад борша мегзарад ин ҳама хел аз сиёсат ман просто савдогар не анаме хел аст ҳамин то метад лишби чизша бигзаронад лишби ҳамин фикри тра ҳайку ина мегӯду бо иша нишон метад фаҳмиди фикр ишташид ира мегзарон мегирад фаҳмиди ин ҳамин аликмалик корошон фаҳмиди фикри ту тиллода набошад резу чида набошад партизанда набошад партизани тилло партизан меши соҳиби тилло мешавад анамин давлато партизан барои чӣ дорад ба ҷои конститутсияша грунгезец мегӯяд грунгезецша гирифтон хонтон касе олмон дай грунгезец гирен америкадан бигирен бихонен британиядан любой ҷода анамуҷода системаи партизаниша ҷо карагия ки давлат представители власт полиция амният ягон кас ҳаққи партизаниша пурсидан надорад ки партизан ки но аз буҷет пули ҷудо мекунад партизан барои чӣ медонӣ инамҷода нарх қимат мешад ку ягон чира ам партизано мехезад любой чи ам баланса медорад партизан но ҳукумат власт амният ягон кас ҳаққи партизана пурсидан надорад просто аз буҷет пули ҷудо мекунад тамом надорад офисошон ва ё кор давлатӣ биям офис дорад кӯчада тамом ҳам вақте ки дид ҳама чи анализ мекунад аналитикошай политический аналитик борин шитагиян мебинанд ки ина инҷаишта нархи алаш кардеса ина раиси ҳукумат гузарондеса ина иш гузарондеса митинг мекунад алиш мекунад анаи қонунӣ ҷо карагиян конститутшон ҳаққи шикастан надорад ана ҳамун чиз стабилнист зиндагии ободу таъмин мекунад а шумо не шумо ин чизҳоро бояд ҳар як инсон донад барои ҳамин бародарои ман 3 соат гап задам ман ҳамин бачаҳое ки international day of non-violence tj номи мавзӯъ ҳамин одамое ки бурда маҳкам карданд ҳамино муборизаро ба тариқи бенасилсинин путён мебурданд ранги мо буданд ина манам блог гап мезанам ки инам хеле ҳама хел мебурданд муборизашона лекин бурдану маҳкам карданд зиндон карданд нисбатишон зулму ситам ҳама чиро истифода бурда истоданд барои ҳамин инсоно мо озодӣ мехоҳем ҳамин одамо ба умеди мо ба умеди партизано аст ино медонад ки единствени системае ки ҳеҷ ки ба подчиняться намекунад ҳамара тарсда овардаги партизан аст барвақттар партизан шав ҳама
من میگم با انم جوی گلاو نشه میگم که چپا میکنی تمام او را داشته نمیشه پروسته فکرت پارتیزانی نبرو فکرت مسئله های اساسی مسئله های مبرمی последнее время بود کو مسئله کی برو آمده بود مسئله بدخشان دا کشتناشون مسئله با چی مسئله انا این بچه ها دلیر امامالی ژورنالیست های محکم کردنشون مسئله این بچه های بدخشان محکم کردنشون مسئله انا این قرغیز پرابلم مسئله عمرالی قوا مسئله پارتیزانی مسئله چگونه فروختن مخالف و مبارز و مهاجر و لباید مسئله انا همین مسئله های دور کردن ای فکرتان ای پارتیزانی چیه ساختن مجلس نمیدونم لبای چیتون ساختن که فکراتان جیش برن همون بیزنس کردن این را نشان دادن فکراتان ایده شد این را دزدیستن تمام باید شما هر یک کدامت پارتیزان شو آزادی میخوای پارتیزان شو زندگی خوب میخوای پارتیزان همش پارتیزانی با همش ای حق دفاع میخوای پارتیزان شو لوبوی در ما گفتگی هم در ما لوبوی خسته شدگی ما میفهمیم زنگ پرس چیزی نفهمیدی نگو که ایزو نکش شرم ندار راستی گپ میگم شاید تو یک چیز بسیار میفهمی بین ما شیف نیست بین ما هست برادر اکا نمیدونم دودر نمیدونم همخیمو مو خیلی نمیکنیم دست ما رو رئیس اجازت میتی ما برویم نمیگوییم من اون روز گفتم زپیسم ده مسئله که ما آزادی داشه لباس موقتی نشون میتیم آزادی این همین دولت های پیشرفته و چی با راهبرای دولت های پیشرفته بین ولسپید که میرد نمیدونم هیچ خطی نمیرد یعنی یک سپارتیفیکت میرد هم کاستوم بروک و گاسکش هم کابینتش ویشل کده مونده هم نمیپشتو میبروید گاب میزند اگر امور هم سیامکا کند برای چی؟ برای اون که وای موزگا ایده پیش میبرد ایده وای لباس نگاه نمیکند دولت های غلامداری ده کاستوم بروک میپشی او ترساندنی مردم های مردم میبیند مردم دا دیتا نون نشون میتی یک تر نون جاوین روغن مولدگیرن بولوش نشون میتی نون جاوین روغن میبوری عرق میکنند یک تر دیگه نون وابشه روغن نمولدگیش نشون میتی غلام همون نگاه میکند که او عرق این خوشرو بای میگه فهمیدی انا همین متد ما حتی سوابوده فهموندن همه متد ما شکستن متد غلامداری برهم دادن برای همه تاکتیکای ما میگذرونیم میفهمونیم شما انا خیلی متد دقتی فهمیدین شما شتابی بفهمین که او گالستو که او نمیدونم کورته او سیاست نیست ای او نترس تو ایگون چی نترس تو نوتر شو تو حقیقت طلب کن تو پارتیزان شو تو تنها هستی دا باور کن هستی ترس دیگه یگون کس نترس نه اما یگون کس نترس هستی ترس تمام پارتیزان شو سوید نداری پارتیزان شو نون نداری پارتیزان شو نمیدونم دروازه نداری پارتیزان شو دیوال نداری پارتیزان شو خونه نداری پارتیزان شو نمیدونم زندگی گشنمون اونو برک میارو میگه با فریب برک دم نافتی با فکر سپارتیمی میسازن میگن او یو اف میگن تو بان شوی باید همون را تماشا کنی فکر تمجا شود تیلو را دزنبرن فهمیدی لبای چی تون میکنن لبای چی میسازن که فکرت بان شود تیلو را برن مقصد رسورس های ماده 13 پارتیزان تو لبای کاتگوریا چی سپارتیمنت لبای تک بدون که دولتی بویای دولتی تو یک روزده 1.5 میلیون 2 میلیون دوزده برده استای خوجا و پروستا تک به پول گرفته استای ایورا دوله دا موندگی ترسوندگی ان رنگ شما را ایوش ترسوندگی ان کو می استین گاب زدن نمیتونین کو چی درون چی بیرون بودگی انا میخه ایورا با ترسوندگی ان دوزیده برده استن تمام نو وقتی که همه پارتیزان میشد فکر عقیده معنی استخوان قتی من شما دا میگم چه خیلی کردن یک سکونده میشه همه منطقه با پارتیزان باشد همه منطقه لیدرای محلی کماندیرای پارتیزانی قتی کادرای محلیش داشته باشد که کادرای محلیش رو تیار کند که
گوجا با وای راهبر میشد، گوجا با نچالنگ ملیسه میشد، گوجا با پروکرور میشد، گوجا با سودیا میشد. همش باید داشته باشد. هر یک منطقه باید خودش کادر محلیش تیار داشته باشد. رزروش باشد. پارتیزان انا همون منطقه لوبای شهر و ناحیه رزرو از حساب کادر محلیش نچالنگ ملیسه، حساب رزرو کادر محلیش начальник امنیت، حساب رزرو محلیش رئیس حکومت، همه جا باید داشته باشد. ده همون آدمای هست که همونای همون کارگرای حکومت هم درنش ای منطقه خودتون هست که آدمای با عقل با سواد در ملیسه دارن، در پروکراتور دارن هست، همه جا هست. همون آدما را خطیش اوجه نزدیک شده، اوجه همون آدمای هم شما را بفهمن که حتی همون حکومت دام کار کنی، تو باید دانی که همون رایونی تا است، همون شهری تا است، همون نمیدونم ملیسه همونجایی، همون ناحیه تا است، همون شهری تا است، پروکرور همون ناحیه، پروکراتور همونجا کار میکنی، تا همون شهری تا است، ناحیه تا است، تو امنیت همونجا کار میکنی، پرستوی کارگری، تو همون شهری تا است، ناحیه تا است. این غارت آمدگی او تعیین کردگی آدم. تو باید راهبری همونجا شوی. армия любой ҷода, любой соҳада бояд анаме хелӣ бошад. ана ин аз объективнистай. партизан ҳамин чиза мехоҳад. объективнисти ҳамаи қишри ҷомеа мехоҳад. дигар чизеро намехоҳад партизан. барои ҳамин ай ҳамаи шумо як бори дига миннат дорем, записа тақсим кунен, дига давлатҳо бинад, барои озодӣ ана ҳамин бачаҳо дига одамо дар рӯй кунен. записа ки чанд забон кади поёнаш дар ман англисӣ русӣ настаги дига давлатҳо хонад бинад ки что анами хеле анамин бачаҳое ки ҳамҷа дидестен дар бори ҳамҷа авангардат ҳам ҳастӣ, намедонам мухолиф ҳам ҳастӣ, рӯзноманигор ҳам ҳастӣ, муҳоҷир ҳам ҳастӣ, ҳамаш ҳаст, ҳамаи категория ҳаст. бигирен роҳӣ кунен, мардум огоҳ шавад, мардум доно шавад, мардум ҳушёр шавад. мақсади мо анамиқа чиз аст, дига чизе нест. мардум нотар шавад, мардум барои сарзаминиш бедор шавад, барои донад ки мардум ҳамун ватанаш ҳама чӣ дорад, барои чӣ ӯ ғулом аст. анамин партизан шавад. майнаю фикру устухонаш ва партизан ресурс тилло дорам, партизан тилло дорам, партизан тилло дорам, тамом ҳамаш мешавад. дига бовар кунен ку мегӯн ку 6 моҳ даҳе ку анамин тиллои ҳамин ресурс даст мардум дашавад ку 6 моҳ да ай тоҷикистон дубае мегзарем. ман шумода ошкор мекунам. 1 сола ку любой ҷое мегзарем. представит кун ки 55 шаҳру ноҳияй 68 ҷамоату шаҳрак кати бугӯ ҳамаша ҳисоб мекунем мо. ҳар рӯз 365 рӯзай 365 рӯз 1.5 миллионе омадестай. ина 500 000 доллараша бугӯ завода коргарошта те ягон чи мехарад и хели да сар 1 миллионе ҳар рӯз ҳар як ноҳияи шаҳру ҷамоат да те. он медони чӣ хел давлат мешавад. бедор шав. бедории шумо айку, бедории айку зиндагии ояндаи фарзандотон аст. зиндагӣ модару падару бобоҳотон барои ҳамун хок ҷанг карда буд. хок муқаддас шавад шумода. хоки ватан муқаддастарин чиз шавад. анамун барои хок хез, барои ягон чи нест. ҳамун хока гир, як сангчара бигир, дастда анамун қасам хӯру партизан шав. худат ба худат. худат дони худо донад партизанита. ҳеҷ ки надонад. вақти соат омад ҳамаро медонад. тамом. просто партизан шав. гирдида кадра аз минтақа ҷамъ кун. амал кун. действия кун. партизан аз назар гузарон, муайян кун, амал кун. золима як намуд кун ки тарсад золим. тарсад хобуш набарад. свет дорад ӯ. чӣ ба ту свет надорӣ? худат медонӣ чӣ фикра кунӣ? ҳаст анамиҷада ҳамин записҳо ҳаст, ҳамаша гуфтагием мо. гӯш кун, тамошо кун, меёвӣ. дар кори калимата меёвӣ, ҳамахе мекунӣ. тамом. ҳамин китоб бори ай шумода. шумода ягон чи дар кор нестай. ягон чиро набин. ҳамира бин, тамом. ҳушёр мешӣ. фаҳмидӣ? ҳушёр мешӣ, доно мешӣ, баақл мешӣ. ҳам зиндагида, ҳам ҳаётда, ҳама тарафа ҳушёр мешӣ. ҳама тарафа ҳама чиро мефаҳмидагӣ мешӣ. ҳама тарафа. бо барои ана ҳамин бачаҳо рӯй кунем. рӯй кунем, дигарода
шутоби мардум огоҳ бошад, зинда шавад, мардум бедор шавад. Ино диринда рости гап мара гап задан, ай дирин қатъи определённи одамошон гап задим, вазъиятшон безеб аст, хинук аст. шумо бояд бифаҳмед. шумо ман инами ҷода шитагиам хинук хӯрдестам ё медонем куҷо шитаед. шумо хушрӯ фикр кунед. номуста биё, ҳамун намедонам ҳамун тугма, ҳамун кинопкаи номуста виҷиқи роӣ кун одамои касе дори хеш дори, ақрабо дори, касе дори мешиноси хориҷӣ, ай роӣ кун, тамошо кун бугӯ, инам тагиша бихон бугӯ. Таги анамин видеода ҳастай бугӯ, англиси нависига, англиша бихон бугӯ. ҷура дори хориҷӣ, любой каста роӣ кун. Любой давлатда ҳасти Америкада, любой ҷода роӣ кун ҷурада. Ҳамиди. Бугон тагиша биҷиқ бугӯ, англисе нафаҳмум бугӯ, агар ман хушрӯ гап назада бошум, поиниша биҷиқ навистагӣ ай бугӯ мефаҳмӣ. барои ҳамин қадр зинда бошӣ, саломат бошӣ ҳама. ҳамата ҳурмат мекунем, дӯст медорем. қатъи назар аз кӣ будан, мо ягон вақт ҷудо намекунем, гуфтагием мо ҳамаро ҳурмат мекунем, дӯст медорем ва эътироф мекунем. саломат бошем бародарон.